ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза ҷавоби Ҳабиб Нурмагомедов ба Ҳамзат Чимаев ва Рамзан Кадиров, ҷавоби сахти Абубакар Нурмагомедов ба Ҳамзат Чимаев ва ҳамчунин ҷавоби Александр Шлименко ба Ҳамзат ва суханҳои Магомед Исмаилов. дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунед, мо боша наворо сар мекунем. дӯстон, акнун варзиш ба шакли пешинаи худ баргашт ва қариб ҳар рӯз бозиҳои шавқовар ва турнирҳои беҳтарин гузашта истодааст. шумо имконият доред ки худи ҳозир ба ссилкаи дар якум комментария буда даромада бо ҳамроҳии дӯстони мо аз 1x дар ҳамаи ин бозиҳо ва ҷангҳо бозӣ карда бурд кунед. 1x аз ҳама коэффициентҳои баланд медиҳанд ва агар дар вақти якум регистратсия промокоди паҳлавонро истифода барен, пас боз ба шумо 6500 рубле бонус медиҳанд. ссилка ва промокод дар якум комментария закрепидшуда. чемпиони пешинаи Беллатор дар вазни миёна Александр Шлименко ба Ҳамзат Чимаев дар суханҳои ӯ чунин ҷавоб дод: Чимаев гапзан шудай, ӯ тайёре ки любой каса дарона. И аллакай ба монанди цирк шуд. ӯ чанд рӯз пеш ба ман гуфт ки камтар нӯш. ман ҳам ба ӯ чунин гуфтаним. Вася камтар алкогол нӯш ва камтар дар интернет гап зан, гуфт Шлименко. ва ҳамчунин дӯстон Магомед Исмаилов дар саҳифаи инстаграми худ навор карда дар навораш ба Рамзан Кадиров муроҷиат карда гуфт ки Ҳабиб лоиҳаи UFC нест, балки лоиҳаи падаршай ва дар таги ин навор Исмаилов чунин навиштааст: Ҳабиб паррандаи дигар баландиай. Агар дар Русия бошад ҷавоне ки ба ӯ рақобатӣ карда тона, пас ӯро низ фавран ба UFC равон кардан дар кор аст, то ин ки ӯ низ номи Русияро дар ҷаҳон бардора, навиштааст Исмаилов. ва дӯстон худи Ҳабиб Нурмагомедов бошед ҷавоби кӯтоҳ дод ҳам ба Рамзан Кадиров ва ҳам ба Ҳамзат Чимаев. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро монда чунин навишт: калонои мо мегуфтанд ки ба монанди онҳое нашав, ки ба болои асп баромада Аллоҳро фаромӯш мекунанд, абади фаромаданашон боз ба ёд меоваранд, навиштааст Нурмагомедов. ва дӯстон, ман фикр мекунам ки одами баақлда ин суханҳо басанда аст. баъди ин суханҳои Ҳабиб Нурмагомедов Ҳамзат Чимаев эфир кард ва дар эфири худ оиди суханҳои гуфтааш ки Ҳабибро медаронам чунин гуфт: ман визов напартофтам. ман гуфтам ки бо любой кас меҷангам, бо Ҳабибам низ меҷангам, агар ки ӯ чиза хоҳа. любой каса мезанам, барои ман фарқ надора. Ҳабиб красавчикай, ӯ ба ҳама исбот кардагиай, гуфт Чимаев. ва дӯстон, баъди ин эфири Ҳамзат Чимаев амакбачаи Ҳабиб Нурмагомедов Абубакар Нурмагомедов ба Ҳамзат ҷавоби хеле сахт дод. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ чунин навишт: Ҳамзат, ман мебинам ки ту зуд фикрта иваз кардӣ. ту ба Шветсия омада барои республикаи худ Чеченистон шикоят кардӣ ки туро дар он ҷо азоб медиҳанд ва ту ҳуҷҷат барои зиндагии хуб дар Шветсия гирифтӣ. ва акнун ту машҳур шудӣ ва чӣ хеле ки мебинам дигар шудаӣ. акнун ту баргаштӣ ва дар Чеченистон зиндагӣ мекунӣ ва ҳамаи чиз хуб аст. барои ту хушҳолам. ин ҷои бароҳатро аз даст надеҳ. чанд муддат пеш дар Амрико ту бо мо дар як дастархон нишаста хӯрок хӯрдӣ. дар як зал якҷоя тамрин кардем, якҷоя ба масҷид рафтем. моро бародар номидӣ. акнун менависӣ ки касеро медаронӣ. бале, ман розиам ки любой кас бояд фикру ақидаи худро дошта боша, не ки ту дар гуфтаҳоят эҳтиёт кун, навиштааст Абубакар. дӯстон, фикр мекунам ки ин кори на он қадар хуб шуда истодааст. дар рӯзи ид бародарони мусалмон якдигарияшонро ранҷонда истодаанд. ба ҳар ҳол дӯстон, ин муноқиша давом мекунад ва айни замон маълум нест ки ин корро барои чӣ карданд. умедвор мешавем ки ба наздикӣ ҳама чиз маълум хоҳад шуд. ҳатман дар канал обуна шавем, видеонаворҳои нав интизор шавен. то боздид, хонаободу сарбаланд бошед.